Дӯстон, Малика ҳастам аз шаҳри Панҷакент. Ман як моҳ пеш аз ширкати OneBook китоби OneBook-ро дастрас намудам. Китоб китоби беҳтарин ва дорои аудиокурсҳои шашмоҳа мебошад. Ман ин китобро аввал аз шабакаҳои интернетӣ хабардор шудам ва зуд ба ширкати OneBook муроҷиат намудам ва онҳо ин китобро ба ман дар муддати 24 соат ройгон дастрас намуданд. Пеш аз истифодаи ин китоб ман ба худ боварӣ надоштам, ки дар муддати 6 моҳ ман метавонам бо забони англисӣ озодона гап занам, аммо пас аз як моҳи хониш ман аллакай соҳиби натиҷаи дилхоҳ гардидам. Ман ин китобро ба тамоми забономӯзон пешниҳод менамоям ва боварӣ дорам, ки соҳиби натиҷаи дилхоҳ мегардед. Инак, мегузарем ба натиҷаҳои ман. Hi guys, my name's Malika. I'm 16 years old. I was born in Gusar village, Panjakent district. I am currently studying in the 10th grade. I really like to learn languages, and now I am an English student. I want to learn languages for traveling. I want to learn languages because I want to travel, because I want to speak with many people all around the world, and also I want to visit all of the capitals of the world. Finally, I would like to express myself gratitude to the One Book Company. Good luck and take care.